ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Марде ки шумо дар навор мебинед, ҳар рӯз худро аз узви таносулаш яъне овезон мекунад ва ҳамин гуна машқ мекунад барои бақувват шудани узви мардуна. Вале вақте мо мегӯем ки баъзе машқҳое ҳастанд ки ба узви мардона, яъне барои пурқувват шудани узви мардона, яъне эректильная дисфунксия, табобати заифи мардона кӯмак мекунад. Мо ин машқҳоро дар назар надорем дӯстони азиз, ҳеҷ гоҳ ин чизро такрор накунед. Хоб, дар ҳақиқат баъзе машқҳое ҳастанд ки ҳангоми дуруст иҷро кардан метавонанд барои шумо фоидаи бениҳоят калон расонад, махсусан ба мардон. Ва баръакс боз ҳастанд, яъне ки ҳолатҳое ки агар шумо нодуруст машқ кунед, баръакс метавонад ба мардонагии шумо зарар расонад. Яъне ба эректильная дисфунксия, ба заифи мардона, яъне ки ба сахт нашудани узви мардона оварда расонад. хоб дӯстони азиз, мо дар ин навор дар ҳақиқат дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. Ман мефаҳмам ки кадом намуди машқҳо метавонад барои шумо кӯмак расонад ва шумо чӣ гуна он машқҳоро анҷом диҳед ва кадом машқҳоро беҳтараш ки накунед ё камтар кунед. хоб, пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам як эълони бениҳоят муҳимро ба сами шумо расонам. Ман шахсан худам чандин сол ният кардаги будам ки ба вилояти суғд барои қабули беморон меравем, ба хотире ки талабот бениҳоят зиёд аст. Зиёд дар ютубу, телеграм, инстаграм ба ман менависанд ки кай хуҷанд мебиёед. рости имконият даст намедод. Акнун шукр ҳамин хел имконият шуд. Насиб бошад рӯзи 18 август то рӯзи 22 август мо беморонро дар клиникаи Микролаб дар вилояти суғд дар шаҳри Хуҷанд қабул мекунем. Танҳо 5 рӯз шумо имконият доред ки шахсан назди ман ва назди духтурони дигари клиникаи Евромед биёед. Ман ҳамроҳи командаи бениҳоят пурқувват ба Хуҷанд сафар мекунем. Ҳамроҳи ман Маҳмадшоев ё Хуҷон Аҳлидинович мераванд. Ино духтуроне ки ба ҳамроҳи ман мераванд, ҳамаш дар Федератсияи Русия таҳсил кардагианд, дар чандин давлатҳо таҳсилу яъне ихтисос гирифтагӣ ҳастанд, такмили ихтисос гузаштагӣ ҳастанд. Бемалол метавонед биёед, бе ягон шубҳа. Маҳмадшоев ё Хуҷон Аҳлидинович дар Федератсияи Русия кор мекарданд, тамоми намуди ҷарроҳии урология, андрологиро қариб анҷом медиҳанд. Раҷабов Хуршед низ ҳамин гуна дар Санкт-Петербург кор кардагӣ буданд. Сафаров Зуҳал, ин касам дар Федератсияи Русия дар шаҳри Москва буданд ва Кенҷаев Ҷонибек, ин касам аз Русия омадагӣ ҳастанд, метавонед биёед. Ва шогирди дигари мо Орзуҷонам ҳамроҳи мо мераванд. Шумо метавонед ба назди ин духтурам биёед. Таҷрибаи хуб доранд, аллакай дар командаи мо фаъолият мекунанд ва тамоми намуди бемории урология, андрологиро қабул мекунем дӯстони азиз. Чӣ бенаслӣ бошад, чӣ тестамонкунӣ, ранияи экулятсия, эректильная дисфунксия, заифи мардона, санги гурда ва пешобдон, чӣ намуди санги бошад, биёед марҳамат, аденома, яъне пейронӣ, качавӣ узви мардона, ҳар мушкиле ки урология, андрологӣ бошад, дӯстони азиз, марҳамат ба рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед, аввал нависед, номнавис кунед ва баъдан биёед. Хоҳиш мекунам бе номнавис кардан набиёед, ба хотире ки имконияти қабул кардан намешавад. Оное ки аз Хуҷанд ҳастед, марҳамат наворро ба дӯстони худ равон кунед дӯстони азиз, ҳатман онҳо ҳам маълумот гиранд ва барои ташхису тавбат биёянд. Мо ҳамагӣ 5 рӯз мемонем ва мебинем агар талабот зиёд бошад ва баъдан боз мебиёем. хуб, оное ки омаданӣ ҳастанд ба клиникаи Микролаб, марҳамат дар вилояти суғд дар шаҳри Хуҷанд вомехӯрем. хуб, биёед акнун шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. дӯстони азиз, замонҳои қадим мардони Спарта барои оне ки мардонагиашон пурқувват бошад ва соҳиби фарзанди зиёд шаванд, баъзе машқҳо буданд, мисли приседания масалан зиёд мекарданд. Мо аз ҳамун давра медонистанд ки ҳамин машқ ҳамин қадараш масалан ба мардонагӣ фоидаи бениҳоят хуб дорад ва барои онҳо бениҳоят муҳим буд ки фарзандони зиёд дошта бошанд, ба хотире ки он давра замоне буд ки фақат ҷанговарон лозим буданд, илм на он қадар тараққӣ кардагӣ буд, артиш бояд мустаҳкам мешуд. Барои ҳамин бисёр кӯшиш мекарданд ки кӯдакдор зиёд шаванд, махсусан писарбачаҳо зиёд шаванд. Барои ин аз қадимулайён дӯстони азиз, онҳо медонистанд ки ҳамин приседания масалан ба мардонагӣ фоидаи хуб дорад. Дар ҳақиқат ҳамин хелам ҳаст. Аллакай вақтҳои охир исбот шудааст ки миқдори лозиме ки ман баъдан барои шумо мефаҳмонам метавонад ба мардонагии шумо бениҳоят фоидаи хуб расонад. хуб, пеш аз оне ки дӯстони азиз фаҳмед ки кадом машқҳо ба узви мардона бениҳоят фоидаи хуб доранд, мо ҳатман барои шумо як бор бояд фаҳмонем ки худи узви мардона чӣ гуна сахт мешавад. Ман дар ин ҷо як макет дорам, як бор нишон медиҳам. Барои оне ки узви мардонаи шумо сахт шавад, бояд ҳатман дохили ҳамин кавернозни тела мегӯям, дохили ҳамин мисли як хоначаҳои хурд ҳастанд, дохили ҳамин бояд пур аз хун шавад.
ҳамин қадаре ки хун зиёд шавад таранг мешавад узи мардона. ҳолатҳое ҳастанд, бемориҳое ҳастанд ки ҳамин чиз пур намешавад ва мардонагии шумо заиф мешавад. дар ин чиз барои регулятсия кардани сахтии узи мардона дӯстони азиз системаи асаб иштирок мекунад, гормонҳои шумо мисли тестостерон иштирок мекунанд ва ҳолати гӯем рагҳои хунгард инҷо чӣ гуна дар кадом сатҳ қарор доранд, худи иннерватсия яъне нервҳое ки ба инҷо мебиёяд дар кадом сатҳ қарор доранд. ин чизҳо як механизми бениҳоят мушкил аст, қин аст, яъне сложный механизм мегӯянд ва ҳама ҳамин сложный механизм оқибат ба он оварда мерасонад ки дохили ҳамин узи мардона яъне кавернозни тела аз хун пур мешавад ва сахт мешавад. бемориҳое аст мисли қан, масалан ҳамин рагҳои хунгардро ҷароҳат медиҳад, яъне хуб намекунад ва торҳои асабро, дигар хун пурра ба узи мардон дохила мешавад ва он заиф мешавад. ва ҳастанд ҳолатҳое ки дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки фаҳмед, ҳастанд машқҳое ки дар ҳақиқат агар шумо онро дуруст анҷом диҳед метавонад ба мардонагии шумо бениҳоят фоидаи калон расонад. ман барои шумо танҳо 6 машқро мефаҳмонам. тарзи машқ кардан, дуруст машқ кардан, ҳама инро ман мефаҳмонам. хоҳиш мекунам бодиққат бошед, мавзӯи ҷолиб аст. ҳатман ба ёри дӯстони худ равон кунед, лайк гузоред ва фикру ақидаҳои худро дар комментария нависеду ҳатман ягон чиз нависед. ин сабаб мешавад ки навор зудтар паҳн шавад. хуб, шурӯъ мекунем аз машқи якум. якум машқе ки дар спецназ, ҳатто барои тайёр кардани спецназҳо истифода мешаванд, дар амрико морскии котики ино ҳамин хел тайёр мешаванд. ин машқ ном дорад, дӯстони азиз, high intensity interval training, ба забони тоҷикӣ мешавад машқҳои фосилавии шиддати баланд. ин чӣ гуна машқ аст, дӯстони азиз? барои ин чиз вақти зиёд дар кор нест. шумо метавонед дар як ҳафта ҳамагӣ 3 маротиба машқ кунед, ҳамин кифоя аст. ин машқ, дӯстони азиз, як муддати кӯтоҳ шумо бениҳоят сахт машқ мекунед ва баъдан як муддат боз дам мегиред. чӣ гуна? масалан бисёриҳо ин гуна мекунанд. 30 секунд, 40 секунд, аз 20 то 40 секунд метавонед худатон интихоб кунед. шумо бениҳоят сахт медавед. бениҳоят сахт медавед, гӯё ки шуморо бебахшед аблава суд карда истодаст ё ягон чиз дигар. ҳамин хел сахт медавед ки ин охирон дави шумо аст гӯё, ва пас аз 40 сония шумо намеистеду оҳиста роҳ мегардед. муддати ақаллан 1 дақиқа ё ин ки 90 сония. ҳамин чизро, дӯстони азиз, шумо 6-8 маротиба дар як рӯз такрор мекунед. масалан муддати 15 дақиқа ҳамин корро мекунед. дар ин вақт агар шумо ҳамин машқҳоро анҷом диҳед, пас аз 1 моҳ шумо аллакай беҳтар шудани, яъне аз ҳама ҷиҳат худро яъне ҳис мекунед. организми шумо куллан тағйир меёбад. ба хотире ки агар ҳамин машқро шумо як муддат анҷом диҳед ва чӣ хеле ки ман гуфтам, дар дохили рагҳои хунгарди шумо, дар артерияҳо оксид азота мегӯянд, ҳамон чиз баланд мешавад ва артерияҳои узвҳои мардона махсусан яъне васеъ мешаванд ва хун ки зиёдтар даромад, чӣ хеле ки ман дар макет ба шумо фаҳмондам, агар дохили узи мардона ҳамихе хун агар зиёд дарояд, он сахттару беҳтар мешавад. ва баъдан ҳамин машқ, дӯстони азиз, чарбуи дохили шикамро кам мекунад. висцеральный жир, оное ки тестостеронашон паст ҳастанд, тестостеронашон баланд мешавад. ба хотире ки ин чарбу, дӯстони азиз, тестостерони шуморо паст мекунаду эстрогенро баланд мекунад. ва инчунин микроциркулясия, яъне гардиши хунро дар дохили коси хурд, микроциркулясия гардиши хунро хуб кардан мегирад. яъне шумо ҳамин гуна агар машқ кардан гиред, ва инчунин фишори хуни шумо пасттар мешавад ва липидҳое ки липиди липопротеиди низкии плотности мегӯянд, ҳамоно камтар шудан мегиранд ки оянда факторҳои атеросклероз барои гирифтор нашудан ба инфаркт миокарда ва инчунин инсулт кам шудан мегирад. ва инчунин хоби шумо хуб мешавад ки хоби хуб ин 7-8 соат, яъне шуморо вақти хоб мебарад, тестостерони шумо барқарор мешавад ва организми шумо куллан гӯем ба қавли перезагрузка мешавад. дар ин ҳангоми машқ кардан, дӯстони азиз, яке аз чизҳое ки шумо бояд донед, ин суръати максималии тапиши дил аст. як чизе ҳаст ки шумо бояд донед. агар ки шумо ҳамин корро надонед, баръакс ҳамин машқ барои шумо метавонад зарар расонад. дили шумо, дӯстони азиз, дар ҳолати оромӣ масалан 80 маротиба мезанад дар 1 дақиқа. вақте шумо машқ мекунед, дили шумо тез шудан мегирад кораш. бояд, дӯстони азиз, як ҷое ҳаст, як нуқтае ҳаст ки дили шумо аз он бояд зиёди баъд кор накунад. аз он зиёди баъд кор кунад, баръакс шумо миопатия мешавад, кардиомиопатия, ва баръакс зарар мебинед. аз ҳамин машқе ки мекунед ягон фоида намебинеду баръакс зарар мебинед.
ҳар як организми одам ҳар хел мешавад ҳамун суръати максималии тапиши дил. аз ман метавонад масалан 200 маротиба бошад, аз як нафари дигар метавонад 180 бошад, аз ҳар кас ҳар хел аст. барои шумо бояд ки донед, барои ин чиз формула аст ки шумо худатон метавонед фаҳмед ки дили шумо бояд ки аз чанд зиёд кор накунад, ки шумо кадом машқе ки кунед бояд ҳамун дили шумо аз ҳамун зиёд бад кор накунад, ки шумо зарар мебинед. дӯстони азиз, масалан синни соли ман 35 сол аст, шумо бояд аз 220 35ро тар мекунед, минус мекунед, мебарояд 185. яъне дили ман бояд ки зиёди зиёд дар вақти машқ аз 185 маротиба зиёд кор накунад. баъзе пулс оксиметр ҳаст, на груди мегӯям, дар ҳаминҷо яъне шумо мебандед, дар озону дигар ҷоҳое мефурӯшанд. ман боз дар навор сураташро мегузорам. ҳамунчиро метавонед худатон харед ва худатон назорат кардан гиред ки дили шумо аз ҳамин чиз аз ҳамин зиёд кор накунад. ва идеал мешавад ҳамин, масалан дили ман 185 маротиба бояд зиёд назанад дар як дақиқа ҳангоми машқ. ман беҳтараш ки ҳамин 85-90% ҳамин шавад, хубтар мешавад. 185 ам неву, масалан аз 157 то 176. ман чиз цифрро боз дар экран мемонам. ва баъдан ҳамин чизе ки ман гуфтам, яъне ки пулс оксиметр қимат нест дӯстони азиз, ҳамаатон метавонед харид. ҳамин машқе ки шумо мекунед фоидааш аз ҳамин вобастагӣ дорад ки шумо дилатон чӣ қадар кор мекунад. агар зиёди бад кор кунад мутаассифона барои шумо зарар мерасонад. бояд ин чизро шумо назорат кунед. синни соли шумо масалан 40 сола бошад, аз 220 40ро мегиред, 180 мешавад. дар вақти машқ кардан дили шумо бояд аз 180 зиёди зиёд назанад. аз ин зиёд занад шумо зарар мебинед. шумо метавонед на танҳо ҳангоми давидан ин машқро кунед, ҳатто ҳар машқе ки бошад, масалан приседания мекунед, ягон чиз бардоштан, шумо метавонед ҳамин корро кунед. масалан 30 сония тез приседания мекунед, мешинед, мехезед ва баъдан муддати 1 дақиқа роҳ мегардед, яъне оҳиста оҳиста роҳ гаштан мегиред. инам ҳамин гуна эффект метиҳад. ҳар машқе ки бошад шумо метавонед онро истифода кунед. хуб, дуюм машқе ки сатҳи исботиаш бениҳоят баланд аст, яъне сатҳи А аст, исбот шудагӣ аст, чандин тадқиқотҳо гузаштагӣ ҳастанд. ин машқи кегел аст. машқи кегел дӯстони азиз, ин машқ аст ки аз соли 1940 вуҷуд дорад, вале мутаассифона бисёр духтурон ҳатто беморон ба ин чиз аҳамият намедиҳанд, вале ин чиз бениҳоят фоидаи калон дорад ба мардонагӣ. метавонад тестамокунии шуморо бартараф кунад, пешоб чакидани пешоби шуморо хубтар кунад. шахсоне ки кегел мекунад то 3 моҳ, дӯстони азиз, ҳатто 30% онҳо то 40% эрексияи онҳо, яъне сахтии мардонагии онҳо боз сахттар мешавад, оргазми шумо зиёдтар мешавад. ин машқ дӯстони азиз бениҳоят машқи муҳим аст. яке аз машқҳое аст ки дар тамоми ҷаҳон онро истифода мекунанд. ман як бор барои шумо мефаҳмонам. дар ин макети буриши худи ҳамун коси хурда аст. баъзе мушакҳо аст, инҷо шумо мебинед, мушакҳои қари кос ном доранд. ино бояд пурқувват бошанд. вале ино шумо ба зал рафтан ина пурқувват кардан наметавонед. ин ранги мушакҳои даст нест ки рафта ягон чи бардоред, ба қавле вазн бардорӣ кунед, оно пурқувват шаванд. онҳоро фақат шумо бо машқи кегел метавонед пурқувват кунед. ин мушакҳоро дӯстони азиз ёфтанаш осон аст. шумо як маротиба, фақат як маротиба дӯстони азиз меред ҳоҷатхона, пешоб мекунед. ҳангоми пешоб кардан бе даст пешоби худро манъ мекунед, яъне ҳамун поёнро мисли оне ки газ доред ё ин ки пешоби сахт доред, бояд пешобро қапед. пешоб рафта истодааст, аз байни ҳамун пешобро манъ мекунед бе даст. ҳамон мушаке ки пешоби шуморо меқапад, ҳамин мушакҳое ки кӯмак мекунанд, айнан ҳамин мушакҳо ҳастанд, мушакҳои қари кос мегӯям. ва дигар аз ин пас бе пешоб доред надоред, дар ҷои нишаста пешоб дигар намекунед. дар ҷои нишаста гӯё ки пешоби худро ҳамин чӣ хеле ки қапида будед, ҳамин хел меқапед. муддати дӯстони азиз, ин чиз бениҳоят муҳим аст. дар як рӯз 5 дақиқаӣ чанд боре ки шавад, масалан 5 сония меқапед, 10 сония 5 сония дам мегиред, 5 сония меқапед, 5 сония дам мегиред. дар давоми рӯз 5 дақиқа як бор мекунед, 5 дақиқаи дигар бегоҳ мекунед, сар ва бегоҳ. вале бисёриҳо фикр мекунанд ки баъди 10 рӯз 15 рӯз эффект метиҳад. не дӯстони азиз, танҳо пас аз 3 моҳ боло ин чиз барои шумо метавонад эффект диҳад. тестамокунитон бартараф мешавад, заифии мардонагитон хубтар мешавад, чакидани пешобтон беҳтар хубтар мешавад. ва дар аввал қин аст, шумо наметавонед як бор 5 сония қапед ё ин ки 10 сония, 1 сония 2 сония кифоя аст. оста оста ҳамин чизро бардоштан мегиред. хатогие ки дар вақти ҳамин машқ мекунанд дӯстони азиз, ин аст ки бисёриҳо вақти ҳамун пешоба вақти ҳамин машқа карданда мушакҳои шикамро истифода мекунанд, сахт мекунанд, мушакҳои ягодични, яъне мушакҳои гӯем қафоро, онҳоро сахт мекунанд, ки ин чиз хато аст. фақат мушакҳое ки ман гуфтам ҳамонро шумо бояд истифода кунед, сахт кунед. агар ин корро шумо аз 3 моҳ боло кунед, ман боварӣ комил дорам ки
аз ҳама ҷиҳат беҳтару хубтар мешавад. Приложение программа барои чиз аст, The Coach ном дорад. Ман логотипро шумо мегузорам, метавонед скачат кунед, истифода кунед. ин барои шумо ҳам кӯмак мекунад. Хуб, мегузорем ба машқи сеюм. Сеюм машқе ки дӯстони аз ман барои шумо тавсия медиҳам, ин мунтазам машқҳои аэробикӣ аст, мисли пиёда гаштан ва давидан. исбот шудааст ки ин машқҳо метавонад 30% тестостерони шуморо баланд кунад ва ҳатто дар шахсоне ки калонсол ҳастанд пиёда гаштан бениҳоят фоидаи калон дорад. вале ин чизо ҳам дӯстони аз яъне машқҳо қонун қоидаҳои худро доранд. ин чиз бениҳоят муҳим аст. ду намуд машқи аэробикиро ман барои шумо тавсия медиҳам, ин пиёда гаштан ва давидан. хуб, оиди пиёда гаштан шумо агар ки муқоиса кунед бо давидан, албатта эффекташ камтар аст назар ба давидан. пиёда гаштан шумо метавонед дар як ҳафта 5-6 маротиба аз рӯи суръати 5-6 километр дар як соат ҳаракат кунед. масалан дар як ҳафта бояд аз 5 соат зиёд барои шумо тавсия намедиҳам. яъне ки дар як ҳафта 5-6 маротиба пиёда мегардед, вале дар як рӯз аз 30 то 60 дақиқа аз ин зиёд барои шумо тавсия намедиҳам. оиди давидан бошад дӯстони азиз, шумо метавонед аз 2 километр сар кунед ва оҳиста оҳиста онро то 8 километр бардоред ва ин ҳам дар як ҳафта аз 3-4 маротиба зиёд барои шумо тавсия намедиҳам. ин машқҳои аэробикӣ дӯстони азиз рагҳои хунгарди тамоми баданро, узвҳои мардонро низ ҳатто ёзандагиашонро, эластичностро хубтару беҳтар мекунанд ва албатта ки жир, яъне ки чарбуи бадани шумо камтар мешавад ва аз ин лиҳоз тестостерони шумо баланд мешавад ва шумо яъне ки тестостерони баланд оқибат ба мардонагии шумо беҳтару хубтар мешавад ва ҳам то хоҳиши шумо беҳтару хубтар мешавад. чорум машқе ки барои шумо ман тавсия медиҳам, ин шиноварӣ аст, агар ба шарте ки онро низ шумо дуруст анҷом диҳед. дар як ҳафта бояд 2-4 маротиба метавонед ба шиноварӣ равед ва дар як рафтан дар як сеанс аз 30-60 дақиқа бояд зиёд набошад. ин чиз бениҳоят муҳим аст. кадом намуди машқҳо барои шумо хубтару беҳтар кӯмак мекунад дар дохили об? ман рӯи экран навистам. баъзеош барои системаи дилу рагҳо бениҳоят фоидаи калон дорад, баъзеош ба калонсолон иҷозат нест. ман рӯи экран мондам. бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз ки қонун қоидаҳоро шумо иҷро кунед. ҳатман бояд оби дохили ҳамон бассейн, он ҷое ки шумо шиноварӣ мекунед, гарми бад набошад, хунуки бад набошад. 26-28 градус бениҳоят градуси хуб аст. ва инчунин пеш аз шиноварӣ рафтан шумо бояд ба шиками сер наравед ва ба шиками гурусна ҳам наравед. ҳатман 1-2 соат пеш бояд шумо ягон чиз хӯрдагӣ бошед, истеъмол кардагӣ бошед ва пас аз шиноварӣ бояд 1-2 соат 1 соат хӯрок нахӯред. хӯрок танҳо пас аз 1-1.5 соат. чунки агар шумо масалан шиками гурусна равед, шумо қувват намекунед. дуюмаш, агар шумо сер равед, хун бисёртар дар системаи ҳозима ҷамъ мешавад ва ба мушакҳои шумо вақти машқ кардан хун лозим мешавад, вале хун нест. хун кам ҳаракат мекунад. ин чизҳо бениҳоят муҳим ҳастанд дӯстони азиз. агар ки шумо онҳоро дуруст риоя кунед, ман боварӣ комил дорам ки барои шумо кӯмак мерасонад. ва инчунин пас аз бассейн баромадан ҳатман бояд шумо худро зуд, яъне рафта аввал душ кунед ва зуд қоқ кунед. хотире ки агар шумо бо либосҳои тар, бо такпӯши тар доимо, яъне муддати тӯлонӣ гардед, ин метавонад оқибат ба переохлаждение ва ҳатто ба бемории простатиту дигар бемориҳо оварда расонад. панҷум машқе ки ман барои шумо тавсия медиҳам, ин велосипедронӣ аст. дӯстони азиз, бале дуруст фаҳмидед. баъзеҳо мутаассифона қонун қоидаҳои онро риоя намекунанд, баръакс ба онҳо зарар мерасонанд. ин гуна беморон ман дорам дӯстони азиз. ҳатман ин машқ, ин яъне рондани велосипедро дӯстони азиз агар шумо иҷро кунед, ин ба дилу раг дуруст иҷро кунед, ба дилу рагҳои шумо хуб фоида мерасонад, ба тестостерони шуморо баланд мекунад ва гормони кортизолро паст мекунад. гормони стресс аст ва инчунин барои вазнпартои шумо чарбуи бадани шуморо яъне кам мекунад. ва инчунин исбот шудааст ки шахсоне ки масалан дар оилаашон бемории фишорбаландӣ, инсулт, инфаркт зиёд дида мешавад, риски ба ин беморӣ гирифтор шудан дар шумо бениҳоят кам мешавад. ва агар ин рискҳо кам шавад, албатта мардонагии шумо беҳтару хубтар мешавад. ба хотире ки якумин ҷоеро ки атеросклероз мезанад, рагҳои хунгардро маҳкам мекунад, ин узви мардонагӣ аст, ба хотире ки рагҳои артериявии он майда аст назар ба дил. ва барои ҳамин агар дӯстони азиз шумо дар як ҳафта 2-3 маротиба велосипедронӣ кунед, аз 30 то 60 дақиқа иҷозат аст ва аз ин зиёд барои шумо тавсия намедиҳам. баъдан мефаҳмам барои чӣ. кортизоли шумо паст мешавад, тестостерони шумо баланд мешавад ва ба узвҳои таносули шумо бениҳоят фоидаи калон дорад. аз ин зиёд баъдан ман мефаҳмам ки ба шумо чӣ зарарҳо дорад. шашум машқе ки ман барои шумо тавсия медиҳам, ин шиштан ва хестан аст. приседание аз ҳама чизе ки яъне инам
исбот шудагӣ аст 100% ам набошад баъзе таҳқиқотҳо ҳастанд ки исбот шудагӣ аст ки ба мардонагии шумо бениҳоят хуб фоида мекунад ба хотире ки гардиши хунро дар коси хурд беҳтару хубтар мекунад микроциркулясия ва ин чиз оқибат ба он варда мерасонад ки гардиши хун агар хуб шавад мардонагии шумо беҳтару хубтар мешавад. Вале ин ҳам дӯстони аст аз ҳама усуле ки барои шумо ман зиёдтар тавсия медиҳам ин чихеле ки ман гуфтам интервални нагрузки шумо масалан 20-30 сония приседания мекунед тез ва давоми 1 дақиқа 1.5 дақиқа яъне пиёда оҳиста оҳиста раҳ мегардед. ҳамин гуна 5-6 падход барои шумо кифоя аст. 15 дақиқа дар як рӯз аҷоиб аст, барои шумо бениҳоят фоидаи хуб мерасонад. хуб дӯстони азиз, акнун биёед дар бораи машқҳое суҳбат мекунем ки шумо агар онҳоро нодуруст иҷро кунед метавонанд баръакс ба шумо зарар расонанд. ин чизо бениҳоят муҳим аст ва агар ягон суолҳо бошанд ҳатман то инҷо агар тамошо карда бошед ҳатман зери навор нависед. боз ягон машқҳоро шумо пурсида бошед нависед, ман ҳатман барои шумо ҷавоб мегардонам. ман якчанд машқҳоеро барои шумо мефаҳмонам ки агар шумо онҳоро нодуруст анҷом диҳед албатта барои шумо зарар мерасонад. хуб якум машқе ки ман барои шумо мехоҳам фаҳмонам ки барои шумо метавонад зарар расонад агар шумо нодуруст кунед ин велотренажер аст. боз бисёр беморон назди ман меояд мегӯяд ки ман доктор дар як ҳафта ҳар рӯз велосипед ронӣ мекунам, вале ин чиз дуруст нест дӯстони азиз. дар як ҳафта чихеле гуфтам аз 2-3 маротиба 30-60 дақиқа кифоя аст. ба кадом хотир? ба хотире ки ҳар исбот шудааст ки пас аз 15-20 дақиқае ки болои зини велосипед шумо мешинед ва бо вазни худ онро яъне ки коси худро зер мекунед, аллакай 60-80% гардиши хун дар худи узви мардона паст мешавад ва ин муваққатан ба ишемияи узви таносул оварда мерасонад ки ин оқибаташ ба заифии мардонагӣ оварда мерасонад. барои ман тавсия медиҳам ки ҳар 15 дақиқа вақти шумо велосипед меронед ҳар 10-15 дақиқа бояд аз ҷой хезед, дар он велосипед аз ҷоятон мехезед, 1 дақиқа меронед боз росто ва боз метавонед чинед ва инчунин ҳамон зине ки шумо мешинед мобайнаш агар буриш дошта бошад, мисле ки дар рӯи экран шумо мебинед, ин беҳтару хубтар аст, ба хотире ки агар буриш набошад дар зери узви мардона як нерве меравад, як тори асабе меравад ки онро агар шумо бисёри баъд зер кардед он оқибат ба он варда месонад ки узви мардонагии шумо қисман карах мешавад ва шумо инчунин ба бемории дарди музмини коси хурд гирифтор мешавед. беморон мебиёяд мегӯяд ака ман аз ҳамин дард дар узви мардонагиам азият мекашам, яъне таги узви мардонагӣ сурохи мақъадам бениҳоят дард мекунад. яке аз сабабошро мефаҳмем, баъдан ҳамин намуди машқҳо аст. онҳое ки ба велотренажер машғул ҳастанд, велоспорт аниқтараш, онҳое ки мусобиқаҳои калон мераванд, бисёри онҳо ба ин чиз гирифтор мешуданд замонҳои пеш ва баъдан агар аҳамият додагӣ бошед бисёри онҳо дигар рост ҳай мекунанд, шишта ҳай намекунанд ва ин чиз фанатӣ накунед дӯстони азиз. ин чиз фақат барои фоидаи шумо аст. ҳамин миқдоре ки ман гуфтам аз ҳамин зиёд барои шумо лозим нест, ҳамин кифоя аст. хуб дуюм машқе ки ман барои шумо дӯстони азиз тавсия медиҳам ки зиёд онро иҷро накунед, ин давидан ба масофаи калон аст. ва масофаи калон дӯстони азиз замонҳои пеш бениҳоят муд буд, ба қавли мода буд, бисёр марафонҳо мешуд, бисёртар ҳамин спортсменҳо варзишгаро иштирок мекарданд, 50 километр, 100 километр, 200 километр медавиданд. дар ҳақиқат баъдан олимон аҳамият доданд ки ҳамон шахсоне ки дар ҳамин марафонҳо иштирок мекунанд зиёдтар муроҷиат мекунанд ва мегӯянд 30-40% ҳамин муроҷиат ба духтурон зиёд шуд ки мегӯянд ки мардонагиамон заиф аст, яъне мо эректилия дисфунксия дорем ва инчунин хоҳишмон нисбати ҳамсарамон умуман гум шудагӣ аст, яъне либидо кам шудагӣ аст. ва баъдан исбот шуд ки зиёди баъд давидан дӯстони азиз организмро ба стресс гирифтор мекунад ки дар вақти стресс кортизол баланд мешаваду тестостерон паст мешавад, ба хотире ки организм кӯшиш мекунад ки аз ҳамин ҳолат барояд ва вақте хронически мешавад ва шумо ҳамин корро доимӣ мекунед, оқибат хронически кортизол дар шумо баланд мешавад ва ин ба снижени либидо, хоҳиши алоқаи ҷинсии шумо кам мешавад, ба заифии узви мардона оварда мерасонад ва оқибат ва барқарор кардани ин гуна ҳолатҳо дӯстони азиз барои мо низ ҳатто яъне мушкилтар мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, барои шахсоне ки масалан ба давидан ба ин чизо завқ доранд, ман дар як ҳафта маслиҳат медиҳам ки аз 5-7 километр зиёд, яъне дар як ҳафта дар як давидан аз 5-7 километр зиёд надавед, дар як ҳафта 20 километр барои шумо кифоя аст, яъне 2-3 маротиба давед. ҳамин чиз тестостерони шуморо баланд мекунад, стресси шуморо паст мекунад, кортизоли шумо паст мешавад. аз ин зиёд фанатӣ накунед, боз мегӯям, аз ин зиёд надавед. хайр шумо агар ягон спортсмени ба қавли профессионале бошед, марафонҳода иштирок кунед, маромад, лекин агар шумо барои худатон гӯед, ҳамин чиз барои шумо кифоя аст. ва охирон чизе ки ман барои шумо тавсия медиҳам ки эҳтиёт бошед, ин вазнбардорӣ аз ҳад зиёд. баъзе тренерҳо ҳастанд назди ман меоянд, ман мегӯям ки шумо
чӣ гуна масалан шогирдои худатонро мегӯед, ки мефаҳмед, ки уже мардонагиашонда ҳамин вазнбардорӣ зарар расонда истодааст. Ман мегӯям, ки ҳатман пурсед. баъзеҳо мегӯянд хай мепурсем, ки чӣ хеле ягон ҷо дар мекунад. Не, бисёртар суол мекунем. Ман мефаҳмам, ки аз ҳамун яъне шахсон пурсед, ки саҳар вақте аз хоб мехезед узи мардонагиатон ҳаст, мехезад ё ин ки не, сахт мешавад ё ин ки не, давоми рӯз сахт мешавад ё ин ки не. Гӯяд, ки не, намешавад, пас маълум мешавад, ки шумо зиёди баъд яъне ки машқ карда истодаед, аз ҳад зиёд вазн бардошта истодаед. Дар ин ҳолат албатта тестостерони шумо паст мешавад. ва барои ҳамин инам бениҳоят муҳим аст, ки шумо вазнбардории худро оҳиста оҳиста бардоштан гиред. Ва вақте дидед, ки дар худатон яъне ки хоҳиши алоқаи ҷинсиятон гум шуда истодааст, ҳарчанд шумо зал меред, вазн мебардоред ва ё ин ки саҳарҳо аллакай нест, аллакай як моҳ мешавад, дигар намехезад, ин маъное надорад, дӯстони азиз, ки ҳамун вазнбардорӣ барои шумо зарар расонда истодааст. Ва барои ҳамин ман барои шумо тавсия медиҳам, ки дар як ҳафта ду маротиба, се маротиба машқ рафтан ва вазн бардоштан, яъне вазни зиёди баъд барое ки шумо барои мушаки зиёд гирифтан, албатта баъзе машқҳое ҳастанд, ки шумо усили набояд сахт машқ кунед, вазни баланд бардоред. Ин корро дар як ҳафта ду маротиба кунед. Дигар вақт, дӯстони азиз, машқе ки меравед оддӣ, машқи оддӣ, яъне вазнбардорӣ, ин чизро шумо метавонед анҷом диҳед. Кадом намуди бисёриҳо шояд суол кунанд, ки чӣ протеину, гейну чӣ истеъмол кунем барои машқ кардан. Ман насиб бошад ният дорам дар ҳамин мавзӯъ як навори калон кунам, барои ки ин мавзӯъи ҷолиб аст, калон аст. Ва ман насиб бошад як навор карда барои шумо пешниҳод мекунам. Агар саволҳо бошад, ба ҳар ҳол нависед, ман аз ҳамун саволҳои шумо навор тайёр мекунам. хуб, дӯстони азиз, ҳастанд боз варзишҳое, ки барои шумо зарар доранд, бисёр ҳастанд, вале мо маъмулан мардуми мо ба он варзишҳо машғул намешаванд, барои ман навор накардам. Агар ягон суолҳо бошанд, ҳатман нависед дар зери навор. Ва инчунин ба телеграм канали ман дароед, дар он ҷо ман чизҳои ҷолибтар мегузорам. Ва агар ягон хештаворони шумо, наздикони шумо моро надонанд, наворҳои моро набинанд, ҳатман ба онҳо наворҳои моро равон кунед, лайк гузоред ва обуна набошед, обуна шавед. Худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Хайр.